Раҳим Продакшн. Марда, ёрдам тинта. Эй зуруд намераса. Охи ира хали намемона. Ира эй қиқамна, ина хали ба еҷи қанша. Ӯ хали монди. Буда тез кадан дар кураза. О, тез, аму корай аму ай хидм намони охи. Харда одади. Боз ниметум охи ман гуфтум қавам. Ин ами ҷондар ко де қавам намети. Ҳамеси бара нигоҳ кар. Баха ҳама шума бикунед ту. Аба ман бикунам охи. Ахран о шата бите ман. Бегашта вали хидм нон нахӯрдам охи ҳамо да. Чӣ бо ман хӯрдам агани? Хай буда агани ақба корча. О марда гус киҷо мер бира ҳамун хар. Я бор биё бирем бибинем охи. Ту ҳама ачира мара фармон дасти ҳамун сайёраи духтарат дар киҷоам? Хонада буд. Та берин овозае ки духтарат калон шида фалон шида итари утари. Эй, уста биё, нағалти бо. Беовоз биё. Хонатон да ишка нест? Не, отан қати очам, уста. Асал ман ёд кардам охи. Ишка неста? Не, не, очам қати отам уста. Ҳақиқат занг задам телефонта набардоштӣ, ёд кардам гуфтам бо мерам. Телефону дар заряд буд охи, я. Биё, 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 бишин. Асалҷон. Медонӣ барои чӣ омадам? Барои чӣ? Хеле намедонам чӣ ҳамин як моҳ меом мерам ташна рӯй мекунӣ мерам дар хона зиқ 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 фикр ин ҳамин рӯз марда буд гуфтам мерам агар як мӯча надодӣ ку дигар гап намезанам гуфтам ин ҳамин рӯз як мӯча мекунам инҷа бия. Эй мардаке эта ҳама духтари мар чашми дидан накарде. Охи духтари да ҳама ҷо овозаи фалон беҳмадони хеле хеле калон шида ё и чӣ гапа и худаш? Киҷо биям ё хла бурва ҳами гӯй хара бигира. Эй марда, о духтари маранг ами бачаем. Чӣ бачаро бивоҷи чӣ баем? Офайро ки гап мепартояд? Ту чӣ ба ҳами доим намегӯй? Охи ман ҳами аки куҷо меом як мӯча да намегӯй? Биё Асалҷон як мӯча чӣ ба не нагӯ ҳами мара баъд намепурсӣ. Ёфтум қапидум так. Биё ҷа биё биё. Ҷа биё. Биё Асалҷон як мӯча кун. Қапидум та. Охи ҳами доим намегӯй. Чӣ мекавида иҷо? Акаҷон, зана биги духтарта. Чӣ мекавида иҷо? Иса пеш биде, да? Э, ту чӣ кор мекунӣ дар хони ман? Ака, чӣ мекунӣ? Ака, нодуруст нафаҳм. Чӣ нодуруст нафаҳм? Ака, акаҷон, ман мардак, манам мардак, ман нағз дидам, ман нағз мебинем ядгари мона. Қашид миёй мера иҷо. Чӣ кор мекунӣ? Тағоҷон гап зане, 2 сола гап мезанам. Нағз дидам онай, ман нағз мебине. Ман тура нагуфтам зана. Ман тура нагуфта будам, о? Нағз дидам. Чӣ мақсад дорӣ? Мақсад мо бад нест, ҳай нағз дидаем. 2 сола гап мезанем. Гӯш кун мара. Ака. Ва ту даҳами 2 соле ки гап задем, як бор ай худаш пурсидӣ ки ту мара мегирӣ ё не? Ака тарсидам. Ай чӣ тарсидӣ? Тарсидам ки яке бипурсам ки сайёра мара мегирӣ ё не? Тарсидам ки яке розӣ мешавам. Чӣ? Мали, мали, мали ҷон, мали, биё, биё ҷон мекунӣ. Чӣ буд? Чӣ буд? Ту мара хеле мо я 3-4 зоҷи тура ай марда фарқ намекунам, ягон мӯча чӣ набуд. Чо кардӣ шав мара мӯча кардӣ? Талхама кафондӣ? Ити? Бо кӣ бошам? Хора, хора марда. Ман дар шаби хобам кавалерам даромад. Чӣ? Кавалер? Чӣ хеле гап зани қачӯ, чӣ хеле кавалер? Кавалерам дирома, ман фикр кардам ки ҳавая тира мача кардам. Э, тира санг нигоҳ намекардам, ман тира ман хотири ку ҳамин бар роҳи ризо дар бораи вай савоб да, агар тира хар мегирифта, гӯй кавалер мара муча кард. Ҳамин давраи мактабӣ да кам кавалерам қати мегаштам, ҳавай дар хон дирома бисёр хоҳиш кард ки мачаки мачаки, ҳавая мача кардам, хестим ки бо ти. Ман як рӯзи дигаам хеле ина хеле тира назар нагар рӯ маус кунум ку бисёр хоб мебинӣ оли бе. Баҳоната кофтам име мирдагӣ барои сиб бугӯ ки заюс бугӯ. Тоба кардум нағзит мебинем. Барои чӣ заюс? Туро ман нағз мебинам? Ман айдранг груд мебинем. Баҳона кардан чӣ гуфтам муча кардан. Ман фикр кардам ки кавалер мехоб. Е бира гум ша. Хома. Дискро безор кард. Чиз ки дай сар мемонад. Чия гуфтӣ? Ман худ нагуфтестам, безор кардӣ. Та маро безор кардӣ. Хома чунч хали кардӣ, безеб кардӣ. Зана, эй зана. Кавалер шуда хуб. Бо ман мега ки кавалерам да хонда омаде, ака қатиш ҷанг кишидум, ай барқаста баҳонакорӣ карда, ака мара дард додиса. Яке хуб истироҳат кардем, як чӣ гаштем исусам, прогулкаи зуд гузашт. Хай, ман шиносои хатихеле ганда шод шидам. Бовар ки рӯз шагум ихе духтари бисёли, духтараки хушрӯ. Бовар ки дар ҳаётим якум бор дар ту ошиқ шидам. Э, гӯшборакотам хушрӯ, хитам хушрӯ. Э, зуру. Розиам ай қати гаштан. Ҳамин рӯзум олиҷаноб гузашт, дар ҳаёти ман рӯзи хушрӯ гузарондам. Яки ҷон, чӣ мегӯям? Як гап пайда, ҳамин мақсад ки ман бачаи дарӯи одам нағла гав мезанам, да, магар ба пага нагӯӣ ки мақсад чӣ хеле ҳамин камбудиҳои ядгария мегӯем ки баъд мақсад шитоби пага аядгарӣ мо хафа нашавем. Ман арақ, нос, сигарет, вай аз сафло дигар ҳамин ягон корро намекунам, фақат ҳамин сигарет гоҳ гоҳе бисёр не, гоҳ гоҳе зиқ шавам, баъз як сигарет мекашам, ака мақсад пешакӣ бугум да, яке мефурад, намефурад, не ки акам хеле озӣ мекаш, агар бугӯй не намефура, паступен ососан мепартумша. Ман мегӯм як сигарет бикашем ҷон. Ҳа, сигарет акум мекашам. Мара я сигарет. Сигарет? Ҳа, ман дадам. Бешухӣ мекашӣ? Инама. Ҷон? Хай сигарет гуфтӣ додумон. Бо чӣ гуфтести? Ман сигор мекашам баъзе вақту ҷои носа гирифта наметавонам, нос ман наёфтистам. Во дадани гувалафи!